салом бинандагони гиромӣ, имрӯз чоршанбе 29 январ аст. Соат ба вақти шаҳри Прага 10:03 дақиқа. Ҳоло нигоҳе меандозем ба мавзӯъҳои барномаи хабарии имрӯз. Барнома соати расо 5 бо вақти шаҳри Душанбе дар канали Озоди видео мустақиман нашр мешавад ва сабташро ҳам метавонед онҷо бубинед. бозпурсӣ аст ё боздошт? Далер Шарифов рӯзноманигор ва таҳлилгари тоҷикро рӯзи гузашта барои бозпурсӣ даъват карданд, вале то ҳанӯз ҷавоб нашудааст. Сабабҳои дақиқи даъвати Далер Шарифов ба идораи амният ҳанӯз дақиқ нест. Ба гуфтаи пайвандонаш, мақомот онҳоро умедвор карданд, ки ӯ танҳо барои бозпурсӣ ва санҷиш даъват шуда ва раҳо мешавад. Вале ҷомеаи хабарнигории Тоҷикистонро он нигарон кардааст, ки бо гузашти як шабона рӯз Далер Шарифов ҳанӯз раҳо нашудааст. Далер Шарифов дар гузашта дар телевизиони давлатии Сафина фаъолият карда, солҳои ахир барои муддате ба тиҷорат машғул буд ва расман ҷое кор намекард. Ӯ дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва расонаҳо бо афкори интиқодӣ ва матлабҳои таҳлилиаш шинохта мешавад. вазорати энергетика ва захираҳои оби Тоҷикистон мегӯяд, ба ин зудиҳо 50% ҳисобкунакҳои барқӣ дар Тоҷикистон пурра иваз мешаванд. Ин иқдом дар чаҳорчӯби гузаштан ба низоми билингии фурӯш ва идораи барқ раҳандозӣ хоҳад шуд. баъзе аз сокинони Тоҷикистон аллакай таҷрибаи истифодаи монанд ба ин низомро доранд. бархе аз онҳо шикоят мекунанд, ки адами нуқтаҳои пардохт дар наздикии маҳалли зисташон дар бисёр маврид онҳоро саргардон кардааст. ба ҳангоми истифода аз низоми билингии нозири барқ зарур нест. ин низом чӣ гуна кор мекунад? Дар барнома гузошт хоҳем дод. омӯзгори яке аз мактабҳои миёна дар шаҳри Душанбе бо иттиҳоми озори ҷинсӣ ва анҷом додани рафторҳои шаҳвонӣ нисбат ба чанд хонанда боздошт шудааст. дастгиршуда дар яке аз мактабҳои маркази шаҳр ба ҳайси мудири бахши хоҷагӣ ва омӯзгори тарбияи ҷисмонӣ кор мекард. дар талоши анҷом додани амалҳои шаҳвонӣ нисбати наздики 5 хонандаи мактаб муттаҳам дониста мешавад. нисбати ӯ ҳоло парванда боз шудааст. ҷузъиётро баъд аз 3 соати дигар дар ихтиёри шумо хоҳем гузошт. ҳавопаймоеро, ки 1,5 сол пеш дар фурудгоҳи шаҳри Кӯлоб мақомот ба ҳабс гирифта буданд, фурӯхтанд. ҳавопаймои нави Аэробус А320 ширкати East Air 6 соли пеш ҳангоми нишаст дар фурудгоҳи Кӯлоб як чархаш осеб дида буд. ба дунболи ин ҳодиса фаъолияти East Air тафтиш шуд ва муҷаввизи фаъолияташро бозпас гирифтанд. ва албатта дар барномаи имрӯз боз ҳам дар бораи вируси нави чинӣ барои шумо маълумот хоҳем дод. дар муддати як ҳафта дар дохили Чин ҳазорҳо нафарро сироят кард ин вирус ва даҳо танро ба марг расонд. ва тафсилоти ин ҷараёни паҳншавии вирусро дар барнома бароятон хоҳем гуфт. бинандаи арҷманд, ин буд фишурдаи мавзӯъҳои барномаи хабарии имрӯз. то камтар аз 3 соати дигар моро дар пахши зинда дар саҳифаи Озоди видео дар YouTube ва ҳам саҳифаҳои радиои Озодӣ дар Facebook одноклассники ҳамроҳӣ кунед.